Ассалому алейкум дӯстони азиз, шумо қарор доред дар канали Душанбе Сити. Нафароне ки бори аввален дар канали мо ҳатман обуна шавем, лайк монем ва дар номерҳои поёнбуда мо муроҷиат кунем, ҳатман барои реклама кӯмак мерасонем. Хоб дӯстони азиз, айни ҳол мо қарор дорем дар ноҳияи Исмоили Сомонӣ ва банасос роҳи Умари Хайём. Бисёр хонаи калон аст дӯстони азиз. Видеомон хело ҳам дуроз мешавад, то охири видеоро тамошо кунед. Бисёр чизҳои зебо дорад, бисёр чизҳои қиматбаҳо дорад. То охири видеоро тамошо мекунем. Маълумоти бештарашро номерои шоимон мемонем, гап мезанад. Нархаш даговарной аст дӯстони азиз. Ана ҳамин мағозае ки мешиносем дӯстон, сари роҳ даст, пушти остановка, маркази Умари Хайём савдо. Ана ҳаминам дар нархи гуфтагии мо дохил мешавад дӯстони азиз. 20 сотик замин 2800 квадрат бо хонаҳояш дӯстон. ана ҳамин мағозарам гуфтем ки дар ана ҳамин квадрат дохил мешавад. хоб ҳозир аз ин ҷо хонаро биноро нишон медиҳем, баъдан рафта аз пеши дарвоза ана ҳамин якум бино, дуюм бино, сеюм бино, сето бинои калон дар алоҳидагӣ се иборат ҳаст дӯстони азиз. ҳар ҷо бинои алоҳида дорад. хоб мағозаи фурӯшӣ ана ҳамин мағоза аст, аз пеш ба навор намегирем. ана ҳаминам гуфтем ки дар ана ҳамин нарх дохил мешавад. меравем ба сӯи хона. хоб дӯстони азиз, ана ба дари главни ана ҳамин хона омадем. ҳозир дар омада поли маълумоти ана ҳамин бинора, се бино аст дӯстон, алоҳида алоҳида ҳар сеша дар омада ба навор мегирем. то охири видеоро тамошо кунем, поли маълумоти хонаро медиҳем. масоати замин 20 сотиқ, то дар ҳамин масоати замин се иншоот дар алоҳидаи сохта шудагӣ аст дӯстони азиз. хоб бинои асосӣ ана ҳамин аст дӯстони азиз. 4 ошёна аз ин бар бошад, як бинои 3 ошёнаи дигар калон аст. ҳар се бино иборат аз такхонаву дуошёна ва мансардҳо мебошад дӯстони азиз. биное ки мебинем аз ана ҳамин бинои главни аст дӯстони азиз. дар ин бино 20 дар хона комната ҷойгир аст. аз ин бар бинои се ошона, дар ин бино 13 та комната, ҷои санузел, сауна дар омада ба навор мегирем. бинои дигараш дӯстони азиз ана ҳамин бинои ростакӣ мебошад.
дар он бинои репетитор аст. Якта зали калон аст дӯстон, дусета комната аст. Рафта ба навор мегирем. Обши 60 комната. Дар ҳар як бино квадраташ бошад 2800 квадрат. Централни автономни канализатсия отопление дорад. ҳозир дар омада аз ин бар подвал аст дӯстони азиз. Як мошина, дуи мошина рост мебарем, ба навор мегирем. хоб як комната. дар инҷо бошад калидор якто. санузел аст дӯстони азиз. светаш нест. хоб дуюм спальня мешавад дӯстони азиз. санузелаш дар дарун. як зали калон. баландии ҳамаин бино дӯстон ҳар як ошонаш 4.30 баланд аст. мустақим меравем дӯстон. аз ин тараф ба тарафи як мошина подвал яъне роҳ дорад. аз берун ба навор мегирем. хоб батарейка отопление мебинем ки ҳаст. аз ин тараф мебарем ба сеюм мошина. ростаки сеюм мошина як холи калон мешавад дӯстони азиз. як зали калон гостевой. нуқса намудем ки дару трезаҳо ҳама подзакасанд дӯстони азиз. люстроҳо ҳамаш кандагӣ тайёр мондагиам. дар инҷо бошад як санузел. обши 17 то санузел дар ан ҳамин обши 3 бино аст дӯстони азиз. як комната, як санузел, як комната дигар дар инҷо. ин блока блоки якум мегем, блоки болои 12 аст дӯстони азиз. гуфтем ки блоки сайдроҳ 13 та комната дорад. линияи свет сефаза красный. ягон камина дорад. хоб аз инҷо мебинем бинои главни бинои асосиро дӯстони азиз.
мефармем ба як мушона. خب روی که میبینیم دوستان روی спортзал روی сауна از این برام راه دارد. از طرفی که بر آمدیم لسینسا از اینجا بناور بوی دیگر میگیریم دوستان عزیز. از آن همون تاگم راه دارد. ما از این طرف میدرویم بناور میگیریم. خب یکم комната калон спортзал аст. бисёри биноҳо ҳамаш комнатҳо ҳамаш атаплени ҳама чӣ дорад. хоб дар ин ҷо мебинем як бассейни калон. дуто парилка якта бошад санузел. бошад ҷои душевой як бассейни калон бениҳоят зебо аст дӯстони азиз. то охири видеоро тамошо кунед. бисёр чизҳои зебо дорад. нарх навуша мемонем, номерои соимулка мемонем. маълумоти бештара аз соимулк мегирем. اینجا یک جای نشست. خب از راهی که گفته بودیم از این راه میبریم. این دری که میبینیم دری جای алонхона برای ساونا بدونخانه از دوستان عزیز. ببینیم چی برای تیار کردن. خب این بنا رو بناور گرفتیم. بنای تори дарвоза رو دوستان، بنای بلوکی آ و بنای اساسی میگذاریم. بنای اساسی هم همین است. در این بنا گفتیم که 20 در خانه общий квадрат, общий се бино ра гуфтем 2800 квадрат аст дӯстони азиз. бо кондисионерҳо, бо қолину ва телевизорҳо, диван, спальни ҳама чӣ ҳар як комната таъмин кардагиам дӯстони азиз. дарахтои мевадиҳанда зиёда аз 50 дарахт бисёртар аст дӯстони азиз. як боғи базеб ҳамвор. медароем ба дари асосии главни бинои главни дӯстони азиз. ин бинои репетиторос гуфтем. дар инҷо як зал аст. ана бино бошад бинои мағоза сари роҳ. خب سر راه میبینیم دوستانی عزیز یک خولی کلان. از این طرف лестница ба подвал мешавад дӯстони азиз. این طرف бошад ба дуюм сеюм ошона. хоб ростаки ана ҳамин залро ба навор мегирем. як зали калон. симбар бошад як спальни ва женский спальни аз дӯстон санузелам дорад. ҷои гардеробкати дар дари дигар. ҳамун спальни ки дидем дӯстон ҳамин тарафам анамхи спальни калон аст. ба навор намегирем.
хоб аз тарафи дасти ростамон дӯстон як санузел, аз тарафи дасти чап як кухни калон барои нишаст. аз ин тараф бошад як санузел дигар, дари дигар, як зали калони дигар аст дӯстони азиз, гостевой. خب میبریم با دیوموشونا. خب در дуюм ошёна аз тарафи дасти ростамон як зали калони дигар мешавад. зали дигар, як спальни дигар дар ин тараф. дар ин ҷо бошад як зали дигар. кресло диванҳо, дар ин тараф бошад детский комната аст дӯстони азиз. тараф бошад як спальни калон дигар. дар ин дар бошад ҷои балкон, гардероб ва ҷои санузел дӯстони азиз. خب از طرف دستی راستمون میبینیم راستکی باز یک سانوزل دیگر، از طرف دستی چپ جای майдончаи барои бозии кӯдакона, як комнатаи кӯдакона.
ба сеюм ошона мебарем дӯстони азиз. дар сеюм ошона як холи калон аст. сеюм ошона ранги падвал аст дӯстони азиз. Падвалро ба навор нагирифтем. ҳозир рафта аз сари роҳ ба навор мегирем. чӣ хеле ки мебинем падвалам анахел ҳамаш як стил аст дӯстони азиз. хоб як холи калон беҳад калон аст. отоплениё ҳама тараф ҳаст. дар ҳисоби чорум мешавад дӯстони азиз. дар ҳисоби чорум мансар. тусамузем як тозали дигар. боз як зали дигар. як зали дигар дӯстони азиз. дар дарунаш бошад як комнатаи дигар. хоб ин тарафро ба навор мегирем. ростаки боз як санузели дигар аз ин бар бошад як зали калони дигар. дар дарунаш бошад як санузели дигар. чорум ошона буд. ана бин ки навор гирифтем мансард аст дӯстони азиз. ана ҳамин чорум ранги падвал буд. ҳозир падвала рафта ба навор мегирем. мефароем ба якум ошона. хоб ана ҳамин роҳе ки дар омадем дӯстон аз боло фаромада падвалам роҳаш аз ана ҳамин тараф роҳ аст дорад. хоб мефароем ба тарафи падвал. мебинем полни ремонташ ҳаст. як ранги холи чорум ошона мансардури калон аст. комнатаҳо дорад аз ин тарафам ба навор намегирем дӯстони азиз. меравем ба ҳавлӣ. хоб ана ба рӯи ҳавлӣ баромадем. фаромада рост ана ҳамин биноро ба навор мегирем. биное ки сеюм корпус гуфтем бинои калон аст. ана ҳамин бино аст. бинои репетитор. бениҳоят як боғчаи тоза зебо, дарахтҳои мевадиҳанда, ҳарчанд гуна дарахтҳои мева аст. аз ин бар роҳи падвалам дорад дӯстони азиз. хоб ҷое ки зебо кандакори миллӣ аст дӯстони азиз. як тапчан мегем як холи калони кандакорӣ ана ҳамин аст. бениҳоят зебо. квадраташ хеле ҳам калон аст. як кати дигар кандакори миллӣ.
خب می‌داریم با در اساسی این طرف یک زلی کلون گستیوی خیلی هم کلون است دوستان عزیز. کریسلا دیوان ها، کریسلا، یک تلویزیون مانیتوری کلون و پاتالوک های زیبا، آرایش های هر گونه کندکاری و میلی. خب از این بر میبینیم دوستان از دستی راست یک спальни комната дигар аст, комнатаи калон. дар дарунаш бошад як санузели калон. خب میرویم با دیگر طرف. بالای ана ҳам биноро ба навор намегирем дӯстони азиз. бинои репетитор аз гуфтем болоаш чанд ҳуҷра комнатаҳо дорад, ба навор намегирем. аз ин бар бошад ростаки бино намехи омадагӣ болоаш магазин мебошад дӯстони азиз. аз ин тараф бошад ҳозир дар омада ба навор мегирем. як тапчани калон, як ҷои ошхона, дедонхона, خب این طرف طرفی مغازین است. از این بر باشد 3-4 جای خوابگاه комната ҳо аст. ба навор намегирем дӯстони азиз. бо ҳамин видео ҳамонро ба анҷом мерасонем. ҳозир аз ин бар навор мегирем. дарахтҳои гелос, олу, ҳар чанд гуна бинои асосӣ ана ҳамин буд. ба навор гирифтем. дар ин бино гуфтем бинои репетитор, бинои сари роҳ аз тарафи дасти чап мешавад. дӯстони азиз нигоҳ кунед гулу кориҳо.
خب دوستان عزیز یک بار تکرار میکنیم خانه فروشی قرار دارد در ناحیه اسماعیل سامانی و در اساس نزدیک رستوران مرجونا مساحت زمین 20 سوتیق در همین مساحت 20 سوتیق سه انشاءات در علاهیدگی ساخته شده است و هر سه اونها عبارت از تنگخانه دو شانه و من سرد از این طرف اینجا منصرف ها می باشد دوستان عزیز. خب کвадрат 2800 کвадрат 20 сотиқ замин гуфтем 17 то санузел канализатсия централни автономни отопление дорад дарахтони мевадиҳанда зиёда аз 50 дарахт зиёд гуфтем ҳар як комнатае ки даромада будаем мониторҳо парда қолин ва телевизорҳои кондитсионерҳо бо ҳама таъмин. хоб свет красный аст дӯстон сефаза нархи хонаро намемонем дӯстони азиз нархи хона договорной аст номерҳои соҳибмулка мемонем барои бештари маълумот аз соҳибмулк мегирем номерҳо 208 56 56 25 919 56 56 25 маълумоти бештарро аз соҳибмулк мегирем дӯстони азиз. нафароне ки дар канали мо бори аввалон ҳатман лайк монем обуна шавем дар канал ва маъқул шуда бошад каналро дастгирӣ мекунем дар номерҳои поён буда муроҷиат кунем ҳатман барои реклама кӯмак мерасонем. то дидори оянда.